мардака ҷогаи гарм мефора, мардака мефора ки ҷога да будора бараш да гулакш боша, бараш да занаш боша мефораш. не ки мард айдар берун аяка барои беҳтар шидани зиндагии фарзандаш, зиндагии занаш, зиндагии атаочаш маҷбуре ки то соати 1 шава як кама семент аво хангона, маҷбуре ки то соати 1 шава ҳаму корша буд кина, пагабра бо кори нав биёва бикина ки пул ба даст биёра. Не ки мардак то соати 1 шава бизана кор кина ва бека бидроя занак даги ҷо бидӣ чикор кади ҳати чӣ бидӣ ӯ шаёсе барбор мекина шаё мезана яамуш кулака мегира қар мебро яаму шаёсе зан мезана ага гӯшка панот ба худо мардак мешава ғами безанӣ ва гуфти гапҳо зиндагӣ вайрон шана алкаш занак мешава ҳофиза як чиза яка ира калоноа меган ҳамаям бародарон меган аями дасту панҷаи худат монди тамом, аями дасту панҷаи худат монди тамом. одами бекор мега худо безор. ҳаракат кӯ, кор кӯ, меҳнат кӯ, обрӯ меояд. фақат кор кардам.